салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. мушзани маъруфи тоҷик Баҳодур Усмонов дар мусобиқаи интихобии олимпӣ дар минтақаи Осиё уқёнус дар шаҳри Аммони Урдун дар даври бокс оф дар вазни то 63 кило миёни мардум бар варзишгари эронӣ Ашкон Ризоӣ бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуд ва соҳиби роҳхат ба Олимпиадаи Токио 2020 гардид. Ин аввалин роҳхати варзишгарони тоҷик ба бозиҳои 32-уми тобистонаи олимпӣ мебошад. Дар вазни то 63 кило миёни мардум 6 роҳхат ихтисос дода шудааст. 4 нафаре ки ба нимфинал роҳ пайдо карданд соҳиби роҳхатҳо шуданд. мушзанҳое ки дар чорякфинал мағлуб гаштанд барои 2 роҳхат мубориза бурданд. дастоварди бузурги варзишии соли 2019 ба Баҳодур Усмонов марбут аст. Ин мушзани тоҷик дар қаҳрамонии бокси Осиё дар шаҳри Бангкоки Таиланд ба унвони қаҳрамонӣ даст ёфта бо медали тилло сарфароз гашт. дигар мушзани маъруфи тоҷик Шаҳбоз Неъматуллоев дар мусобиқаи интихобии олимпӣ дар минтақаи Осиё уқёнус дар шаҳри Аммони Урдун дар қуввоозмоии дуввуми даври бокс оф дар вазни то 81 кило бар варзишгари Ҳиндустон Санчин Кумар бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуд ва соҳиби роҳхат ба Олимпиадаи Токио 2020 гардид. Ин дуввумин роҳхати варзишгарони тоҷик аст. Дар вазни то 81 кило барои минтақаи Осиё уқёнус 5 роҳхат ихтисос дода шудааст. 4 роҳхат насиби варзишгароне гардид ки ба даври ниманиҳои роҳ пайдо карданд. барои як роҳхати дигар дар ин вазн варзишгароне ки дар чорякфинал мағлуб шуданд дар даври бокс оф мубориза бурданд. Шаҳбоз Неъматуллоев соли 2018 дар мусобиқаи 8-уми қаҳрамонии ҷаҳон оид ба бокс миёни донишҷӯён ки дар шаҳри Элистаи Қалмиқистони Русия баргузор шуда буд дар рақобатҳо дар вазни зери 81 кило мақоми аввалро касб намуда бо медали тилло сарфароз гаштааст. ӯ инчунин қаҳрамони Осиё миёни донишҷӯён дар соли 2016 мебошад. ба ғайр аз ин Шаҳбоз дар бисёр мусобиқоти байналмилалӣ дар Қазоқистон дар тӯли солҳои 2013-2018 ғолиб омадааст. ташкили ҳар гуна бозиҳои шавқовар яке аз самтҳои ҷалби кӯдакону наврасон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аст. аз ин ҷост ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба мустаҳкам кардани саломатӣ, ташкили қобилияти ҳаракаткунии шахс, инкишофи ҷисмонии гармнокӣ нигаронида шудааст. гузарондани бозиҳои варзишӣ барои обу тоб додани бадан солимии ҷисм ба ғоят муфид аст. ҳанӯз аз замони қадим нисбат ба тарбияи кӯдакон ба обу тоби ҳам ҷисмӣ ҳам рӯҳӣ, алалхусус тарбияи ҳисси ватандӯстии онҳо эътибори ҷиддӣ медоданд. аз ин лиҳоз самти асосии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба зиндагӣ, меҳнат ва ҳимояи ватан омода намудани ҷавонон аст. дар амалӣ намудани ин тадбирҳои воло, гузарондани машқҳои варзишӣ, бозиҳои гуногун басо таъсирбахшанд. чунин иқдоми наҷиб дар толори варзиши Федератсияи Миллии Теквондо ва Кикбоксинги Ҷумҳурӣ пеш гирифта шуд. аниқтараш бо ташаббуси мураббӣ Меҳрангез Алиева бозиҳои шавқовар байни дастпараварони хеш гузаронида шуд. аз рӯзе ки мо истиқлолиятро ба даст овардем ва шароитҳо барои духтарон низ муайё гардиданд ва ҳамаи духтарон имконияти машқ кардану машқварзиро доранд ва ногуфта намонем ки махсусан дар ҳамин намуди варзиш аллакай якчанд нафар духтарон ҳастанд ки дар арсаи байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд то ҳатто ҷойи якумро низ ишғол карданд. талаботи табиии организми рӯ ба инкишоф нисбат ба ҳаракати фаъолона дар як шабонарӯз на кам аз 2 соатро ташкил медиҳад. дар синни то мактабӣ кӯдакон ин талаботро ҳангоми бозӣ дар боғча, дар кӯча бо ҳамсолонашон қонеъ мегардонанд. вақте ки кӯдак ба мактаб фаро гирифта мешавад, дар он ҷо 80-90% вақт дар паси парта мегузарад ва ӯ аз норасоии ҳаракати ҷисмонӣ азоб мекашанд. ба ин хотир мураббии ҷавон Меҳрангез Алиева чунин чорабиниро пайваста ташкил менамояд ки барои ин ду сурӯякон як воситаи фароғат аст. бино ба гуфтаи мураббии ҷавони Федератсияи Миллии Теквондо ва Кикбоксинг Меҳрангез Алиева, ин гуна бозиҳои ҷолиб хусусиятҳои худро дошта ба бозиҳои мамлакатҳои хориҷа шабоҳат дорад ва дар шароити кунунӣ доир намудани он
айни муддаост. من در اینجا 6 ماه مشق میکنم. 4 تا مدال دارم. 2 تا یکم جا، 2 تا دوم جا. дар ин гуна бозиҳои шавқовар иштирокчиён ба гурӯҳҳо ҷудо карда шуд. шарти аввали бозӣ аз давидан иборат буд ки онро дар ҳайати даставӣ иҷро намуданд. дар ин мусобиқа тарбиятгирандагони федератсия аз ҷиҳати чусту чолокӣ ва тезҳаракатӣ фаъол буданд. мураббиёни федератсия барои ҷолибу шавқовар гузарониндани чорабинӣ методу усулҳои азбаркардаашро амалӣ месӯзад, то ки шӯру шавқи хонанда нисбат ба варзиш зиёд гардад. ногуфта намонад ки ташкили ҳар гуна бозиҳои шавқовар яке аз самтҳои ҷалби кӯдакону наврасон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аст. дар оянда мо кӯшиш мекунем ки сафи ин чорабиниҳо зиёд гардад ва теъдоди варзишгарон низ зиёд шавад ва ҳамаи он калонсолон, хурдсолон, наврасонро ба толорои варзишӣ даъват менамоем, то ин ки онҳо солим бошанд ва умуман солимии ҷомеа низ аз варзиш вобаста аст. ёдовар мешавем ки худи меҳрангез алиева аз соли 2013 инҷониб масъулияти мураббигиро ба уҳда дорад. вай дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи 4 аст. ном бурда дар корномаи хеш борҳо ба муваффақияти баланди варзишӣ ноил гардидааст. ногуфта намонад ки дар федератсияи теквондо ИТФ ва кикбоксинги ҷумҳурӣ нисбат ба дигар навъҳо сафи пайравонаш аз ҳисоби духтарон бештар аст. 4 медал дорам ва мехоҳам 1 дигар гирам. аз ин ҷост ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба мустаҳкам кардани саломатӣ, ташкили қобилияти ҳаракаткунии шахс нигаронида шудааст. дар шароити кунунӣ ҳам яке аз масъалаҳои мубрами рӯз оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба ҳисоб меравад ва ин чорабинӣ аввалин ва охирини мураббӣ нахоҳад буд. бояд гуфт ки имконоти мактаб танҳо бо дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ маҳдуд намешавад, балки маҳфилҳои тарбияи ҷисмониро низ фаро мегирад ки он бо ташкили ҳар гуна бозиҳои шавқовар амалӣ меёбад. вазифаи омӯзгорон ин қувваи бузургро ба маҷрои дуруст ва зарурӣ равона кардан аст. чӣ қадаре ки дарси тарбияи ҷисмонӣ хуб гузарад, ҳамон андоза ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим ба миён хоҳад омад. федератсияи байналмилалии футбол дар бораи маҳфуф гузоштани бозиҳои мусобиқаи интихобии ҷоми ҷаҳонӣ 2022 дар қораи осиёро тасдиқ кард. тибқи маълумот бозиҳо дар ду равзана 23-31 март ва 1-9 июни соли 2020 маҳфуф гузошта шуд. беш аз 50 бозии мусобиқот ба таъхир афтод. федератсияи футболи ҷаҳонӣ инчунин ба дастаҳои миллӣ иҷоза дод ки бо риояи талаботи мукаммали амният ва пас аз тасдиқи пешакӣ аз ҷониби федератсияи футболи ҷаҳонӣ ва афк дар ин санаҳо мустақилона бозӣ кунанд. ёдовар мешавем дастаи мунтахаби тоҷикистон дар марҳилаи дуввуми интихобии қаҳрамони ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F бо тимҳои миллии ҷопон, қирғизистон, Мянмар ва Муғулистон рақобат мекунад. мунтахаби ҷопон ки бо 12 имтиёз мақоми аввалро касб намудааст, бешак соҳиби рохат ба марҳилаи севуми мусобиқот мешавад. дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва тоҷикистон ки 7 имтиёзӣ гирифтанд, барои ҷои дуввум талош доранд. бо дар назардошти таносуби беҳтари тӯбҳо, мунтахаби қирғизистон ҷои дуввум ва мунтахаби тоҷикистон ҷои севумро касб намуданд. Мянмар бо 6 имтиёз зинаи чаҳорум ва Муғулистон бо 3 имтиёз зинаи панҷумро ишғол карданд. дар марҳилаи дуввуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 ҳамагӣ 40 даста ширкат дорад. 8 ғолиби гурӯҳ ва 4 дастаи нишондодҳояш хубтари ҷойҳои дуввуми гурӯҳҳо ба марҳилаи севуми интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 роҳ пайдо мекунанд. инчунин соҳиби рохатҳо ба ҷоми Осиё 2023 мешаванд. соли 2019 варзишгарони тоҷик аз рӯи гӯштини тарзи озод дар як қатори мусобиқаҳои мухталифи байналмилаливу осиёӣ ширкат варзида сазовори 36 медали тилло, 15 нишони нуқра ва 29 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. мавсими навро варзишгарони навраси мо аз мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз бахшиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши таҳия намудаамон.
дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии ӯзбекистон ки ҳамасола гузаронида мешавад, шарафи варзиши тоҷикро дар риштаи куштини тарзи озод варзишгарони наврас зери роҳбарии мураббӣ Ҳабибулло Набиев ва як довар Муҳаммад Шукуров муаррифӣ карданд. Ба иқрори мураббиён дар мусобиқаи байналмилалӣ паҳлавонон аз Осиё ширкат варзиданд. Дар натиҷа ба гӯштингирони наврас Симон муяссар шуд то натиҷаи назаррас манзур намоянд. Воқеан дар самти дурусту ба роҳ мондани машқову тамринҳо асоси убур кардани марҳилаи муваффақият комёбиҳои ҳар як варзишгар аст. Аз ин гуфтаҳо бармеояд ки ҷамъомади таълимиву тамринӣ ба дараҷаи тахассусии варзишгар мусоидат мекунад. Ин хусусиятҳоро варзишгар дар ҳоле соҳиб мегардад агар дар интихобаш иродаи қавӣ дошта бошаду масъулияти баланди касбиро эҳсос кунад. Барои мақсаднок ва ба тарзи дуруст гузарондани машғулиятҳо мураббиён ҳар як амалро такрор ба такрор мефаҳмонанд. Чӣ тавре мегӯянд дар баробари донистани тарзу усулҳои хоси гӯштин, инчунин ба ҳолати рӯҳиву равонии насли наврас низ кор кард. Яке аз медали мусобиқаи байналмилалӣ ба Саидҷон Набиев мутааллиқ аст. Саидҷон машқу тамринро таҳти роҳбарии мураббии шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Абдурозиқ Олимов оғоз кардааст. Номбуда баъди муваффақ шудан дар мусобиқаҳои дохил қуввашро дар сабқати бурунмарзӣ санҷид ва натиҷаҳои назаррас нишон дод. Далели ин гуфтаҳо метавонанд мусобиқаҳои байналмилалӣ дар ҷумҳуриҳои Қирғизистон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон маҳсуб ёбад. Ширкат дар мусобиқаи байналмилалии давлати Ӯзбекистон дар соли равон барои Саидҷон Набиев аввалин буд. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Ургенҷи вилояти Хоразм мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти мураббии беҳтарини сол гузашт ки дар ин мусобиқа 24 варзишгари дастаи мунтахаб байни наврасон иштирок карданд ва як медали тилло Маҳмадализода Комрон ва медали нуқра Набиев Саидҷон ба даст оварданд. мусаллам аст ки мусобиқа ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдаш то кадом ҳад аз нозикии ин ё он нави варзиш баҳравар гаштааст. Аз ин лиҳоз барои мураббиён дар мусобиқа бештар дидану дарк кардани иштибоҳҳои шогирд ҳадафи аввалин дараҷа аст, чунки онҳо бо ин гуна роҳ метавонанд дар ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муваффақ шаванд. Ёдовар мешавем ки Муҳаммад Шукуров дар сабқат ба ҳайси довар фаъолият кард. дар моҳи феврал ду мусобиқае ҳаст ки ин яке аз байни наврасон дар шаҳри Атрави ҷумҳурии Қазоқистон ва дигаре дар байни ҷавонон дар ҷумҳурии Қазоқистон шаҳри Нурсултон баргузор мегардад. Ногуфта намудад ки дар соли сипарӣ шуда варзишгарони тоҷик дар риштаи куштини тарзи озод ҳамагӣ 77 медал ки аз он 36 ададро тилло ташкил дод ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. Умед аст ки мусобиқаҳои оянда ҳам ба варзишгарони тоҷик бобарор хоҳад гузашт. ду бошгоҳ аз Тоҷикистон Истиқлол ва Хуҷанд аввалин бозии давраи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро баргузор намуданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта бо пирӯзии Истиқлол хатм гардид. голҳоро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд Манучер Ҷалилов зад. ҳамин тариқ ном бурда беҳтарин бозингари дидор дониста шуд. ҳамзамон як бозии дигари гурӯҳи мазкур миёни Дордои Қирғизистон ва Олтин Асири Туркманистон ки мебоист рӯзи 11 март доир мегардид ба таъхир гузошта шуд. акнун дар вохӯриҳои оянда Истиқлол дар сафар бо Олтин Асир ва Хуҷанд дар майдонаш дастаи Дордоиро мепазирад. бозиҳо санаи 15 апрел баргузор мешавад. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе аз замони таъсисёбӣ то ин дам дар омода ва тайёр кардани бозингарони лайуқадманд саҳми арзанда мегузорад. мавзӯъро ҳамкорамон идома медиҳад. дар қаламрави Тоҷикистон ҳам футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро пиёда гардонидааст. аз ҷониби ҳукумати кишвар қабули барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 дар тарҳи нав
таҳия ва таздиқ гардидааст метавонад дар баланд бардоштани мақоми футболи тоҷик боз ҳам нақши муассир гузорад. Зеро дар доираи ин барнома муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. тавре баён намудем дарси кушод аз ҷониби мураббиён Зайниддин Раҳимов ва Сафаралӣ Раҳмонов роҳандозӣ карда шуд. Нуфта намунад ки Зайниддин Раҳимов дар пешравии футболи тоҷик саҳми арзанда гузоштааст. албатта сухан дар бобати фаъолияти назараси шогирдонаш дар ҷоми Осиё 2018 дар Малайзия меравад ки мунтахаби наврасони кишвар барои аввалин бор дар таърихи футболи тоҷик мақоми дуввумро соҳиб шуд. илова бар ин футболбозони навраси мо зери роҳбарии Зайниддин Раҳимов дар ҷоми ҷаҳон дар Бразилия бозии ҷолибу диданиро манзур намуда дар муқобили чемпионҳои қораи Африқо, Аврупову Амрикои Ҷанубӣ хуб истодагарӣ намуд. ҳамзамон маҳз бо заҳмату машаққатҳои беандозаи Зайниддин Раҳимов мунтахаби ҷавонони кишвар ба даври финалии ҷоми Осиё дар соли 2020 роҳат гирифт. мавсуф дар дарси кушод он машғулиятҳоро ки дар шароити кунунӣ бештар дар давлатҳои пешрафта гузаронда мешавад ба ҳозирин роҳандозӣ кард. ман дар майдони муҳофизатгар мебошам ва вазифаи ман дар майдон ҳамлагаронро бо тӯб таъмин кардан ва ба хатти дифоъ таваҷҷӯҳ кардан мебошад. вазифаи муҳофизатгар ба ман мушкил нест, барои он ки ман ин вазифаро дӯст медорам. барои рушди футбол саҳми мураббӣ низ муассир аст. ӯ бояд бо ин роҳ раванди тамрини омӯзиши футболро ташкил намояд то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае ки тавонад бе сухан ва бе ягон таъкиду маҷбурсозӣ ба тарбияи нозикиҳои ин варзиш сабаб гардад. яке аз мураббии муваффақи мактаби зикр гардида Сафаралӣ Раҳмонов мебошад. мавсуф ҳам дар тарбия ва омода кардани бозингарони лаёқатманд саҳми муносиб дорад. айни замон шогирдҳояш дар дастаҳои мухталифи лигаи олӣ дифоӣ вазифа доранд. номурда низ ба амсоли Зайниддин Раҳимов дар инкишофи футболи тоҷик саҳми назар аз гузоштааст, зеро вай ҳамчун ёрдамчии сармураббии мунтахаби наврасонии Тоҷикистон кору фаъолият намуд. мо дар мусобиқаи ин мактаб иштирок кардем. мо бо дастаҳои Рома, Динамо ва устод Сафар бозӣ кардем. мо бо дастаи Рома 3-2 ғалаба кардем. ногуфта намунад ки дар мактаби ҷумҳуравӣ маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд ки дорои дараҷаи тахассусиянд. инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. яқин аст ки кори назараси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил балки берун аз марзи ватан низ баръало зоҳир гардид. масалан дастпарварони мактаб дар сину соли гуногун дар чанд сабқат аз қабили мусобиқаи қаҳрамонии футболи кишвар миёни наврасони 18 сола ҷоизадор шуданд. инчунин тарбиятгирандагони мактаб дар фестивали байналмилалӣ ва мусобиқаҳои анъанавии байналмилалӣ ҳунарнамоӣ хуб карданд ки ин натиҷа ба футболбозоне ки акнун ба майдон қадам ниҳоданд илҳоми тоза бахшид. дар воқеъ дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёд ҳастанд ки метавон бо боварӣ гуфт ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактабҳои варзишӣ низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияи футбол таъсис дода шудааст ки дар он бозингарони наврас тамрин намуда нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. тавре ки роҳбарияти мактаб иброз доштанд, бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтанд ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат кард. бо назардошти ин сафарбарнамоии тимҳои мунтахаб ҷиҳати гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ дар хориҷи мамлакат вусъат ёфт.
4 даста аз Тоҷикистон Хуҷанд, Регар, Тадас, Куктош ва Истарафшан дар ҷоми кушоди Лигаи Ӯзбекистон ширкат меварзанд. Ҳамчунин бо дархости Ассотсиатсияи футболи Ӯзбекистон 4 даста аз Қирғизистон низ дар сабқат иштирок хоҳанд кард. Ҷоми Лигаи футболи Ӯзбекистон аз 6 марҳила иборат аст. Ташкили даври аввал 32 якниҳоӣ рӯзҳои 7 ва 8 апрел ба нақша гирифта шудааст. Даври 16 якниҳоӣ рӯзҳои 22-23 апрел, марҳилаи 8 якниҳоӣ рӯзҳои 29 ва 31 май гузаронида мешавад. Бар асоси низомномаи сабқат дастаҳои қаҳрамони кишварҳо бозиро аз марҳилаи 8 якниҳоӣ оғоз мекунанд. Вохӯрии финалии ҷоми Лигаи Ӯзбекистон рӯзи 26 август доир мегардад. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудаем. мутмаъинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.